салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ ва квартираи кредит мебошад. Дӯстони азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳомо дар экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp бо маълумоти пурра равон кунед. Реклама мекунем, рекламаш 20 сомай. Дӯстони азиз, рафтем навора тамошо мекунем. Бо диққат ва лайки бигира фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Корвон. Як хонага квартира қарор дорад дар 6 этаж, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ. боз ҳам кредитам метиҳанд. дом айни ҳол сохтмонаш рафта истааст. чӣ гуна ки дар сурат мебинед ҳамин ҳола дорад. харидор аниқ бошад, рақамоша мо дар рӯи экран мемонем. маълумоти зиёдро аз соҳиби хона метавонед ки дастрас намоед. чӣ гуна ки соҳиби хона мегӯяд, об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хонара пад абой карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунед. баъди 8 моҳ сохтмон ҳамаш тамом мешавад. дӯстони азиз, навора падилитса карда лайки бобогира фаромӯш накунед. рафтем навори дигарро тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Зарнисор. як хонага квартира қарор дорад дар 19 этаж, 59 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи хело арзон 108 000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад. харидор аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 20 этажа мебошад. ин хона дар 19 этаж қарор дорад. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар Леваканд, деҳаи Туятош. 6 сутиқа замин, ду дархона, временка дорад, як камаз шебёнка ва қум дорад. об, свет ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 38 000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. дӯстони азиз, харидор аниқ бошад. рақамашона мо дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло боз ҳам арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. рафтем навора тамошо мекунем. лайка фаромӯш накунед. зинда бошед. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Гипразем, пеши бозори Сомон. духонага квартира қарор дорад дар 4 этаж, 62 метр квадрат мебошад. нархаш бошад бо маслиҳат. дӯстони азиз, об, свет, ҳуҷҷат дорад. доми 14 ошёна мебошад ва хона айни ҳоло коробка ҳаст. бе ремонтай. срочна фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, харидори аниқ бошад. рақамошро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон имо, WhatsApp ҳаст. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Пионерский. 7 километр то района роҳ ҳаст. 5 сутиқа замин, 5 дархона, гараж, як хонаи временка бо подвалаш, 2 ҳоҷатхона дорад ва боз 3 камаз қум, симес, санг дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. хона алишам мешавад бо квартира. харидори аниқ бошад ё ки шахсоне ки мехоҳанд хонашона бо хонаи заминӣ алиш кунанд квартирашона, метавонед ки дар рақамое ки дар рӯи экран мебинед имо, WhatsApp доранд. муроҷиат кунед. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. аз номи канали мо ҳам гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо шумо бошад. паноҳтон ба худо. раҳмати калон миннатдор ҳастем. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои иҷора мебошанд. дӯстони азиз, касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бизанед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ ё ки хонаи иҷора доранд, рақамҳои мо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp бо маълумоти пурра дӯстони азиз равон кунед. реклама мекунем. рекламаш 20 сомай. рафтем навора тамошо мекунем.
инак дӯстони азиз, хонаи иҷора чигуне ки хоҳиш кардин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, пушти Мясакомбинат як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. Як моҳа квартира пулиш 900 сомонӣ мебошад ва чизои барои зиндагӣ кардан термикс ва ғайраҳоро дорад ва боз дар ҳамин сум об, свет ва пули мусор намедиҳед. Дӯстони азиз, марҳамат, ина рақамошро дар рӯи экран мемонем, занг занед. маршруткаҳои 1, 5, 11, 14 ва ғайраҳо мегзаранд. Дӯстони азиз ва қарибиш, марҳамат, занг занед. Дӯстони азиз, аз номи канал гап занед, ба шумо боз ҳам камтар арзонам мекунанд. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 65 микрорайон. Духонага квартира қарор дорад дар 19 этаж, 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 242950 сомонӣ. боз арзона мекунанд. дӯстони азиз, об, свет, ҳуҷҷат ва ғайраҳо ҳамаш 100% мебошад. фақат харидор бошен, дар номатон мегзарананд ҳуҷҷатоша, рафта домро гирифта зиндагӣ мекунанд. дӯстони азиз, баъзе мардум ремонт кардагӣ зиндагӣ доранд, дом уже худаш тайёр аст. вақт маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби хона, рақамош дар рӯи экран мешаванд, дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, ташаккури зиёд ба дастгирии некатон, балакои фасонатон зинда бошед. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Корвон Грандзавод. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ва ремонти фасон дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад ва срочно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар пеши бозори Гулистон. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳад. хона айни ҳолу коробка мебошад. чӣ гуне ки дар сурат мебинед, ҳамин ҳол ҳаст. сохтумони хона рафта истааст. дӯстони азиз, харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 4 этажа мешавад ба фикрам. дӯстони азиз, ва маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. худованд аз ҳар як кадоми шумо розӣ бошад. миннатдорам дӯстони азиз ба дастгирии некадон. иншоалло ки навора падилица мекунед, дастгирӣ боз ҳам хубтар мекунед. зиндаву саломат бошед. худо нигаҳбонтон бошад. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ, рақамои мо дар экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. рекламаш без сумай, фақат бо маълумоти пурра. дӯстони азиз, иншоалло ки умедворо ҳастем ки дастгирӣ мекунед, навора падилица мекунед, рафтем навора тамошо мекунем. хеле хонаҳои арзон мебошанд. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Мавҷ, чойхона. 3 хонага квартира қарор дорад дар 2 этаж ва 72 метр квадрат мебошад. квадраташ хело калон мебошад ва фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. ва хона ҳам чӣ гунае ки мебинед дар суратҳо, айни ҳол суратҳо кӯҳна мебошанд ва суратҳои наваш дар охири навор мешавад. хеле хона ремонти хубам дорад. фақат даромада зиндагиам мекунед. маълумоти бештараша аз соҳиби хона метавонед ки дастгирӣ кунед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, ташаккури зиёд ба дастгирии некатон. рафтем навора тамошо мекунем. дӯстони азизам, инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Фирдавсӣ,
тарафи Гипрайзем аз бозори Деҳқонбозор 400 метр, тарафи ҳавлиҳо мебошад хона ва духонага квартира қарор дорад дар дуюм этаж, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% мебошад ва ремонти хубам пад абой карда дар дастон метиҳанд. хона алишам мешавад бо мошин. маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канал гап зада ба шумо иншоалло арзон мекунанд. зинда бошед дӯстони азиз. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, жилмасиёв, дар якум кӯча Қаратигинский. 6 сотиқ замин ду дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. ремонти миёна дорад хона, фақат даромада зиндагӣ мекунанд. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ чӣ гунае ки шумо хоҳиш кардем қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, поёни корвон, гранзавод. 2 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, баня дар дохили хона мебошад. хона чӣ гунае ки мебинед айни ҳоло коробка мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. харидори аниқ бошад. рақамошона мо дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино. духонага квартира қарор дорад дар 11 этаж, 55 метр квадрат мебошад. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳад. хона айни ҳоло коробка мебошад. чӣ гунае ки мебинед дар сурат ҳамин ҳол хона айни ҳол ҳамита ҳаст, яъне коробка мебошад. дӯстони азиз, харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар як кадоми мо ва шумо бошад. паноҳтон ба худо, раҳмати калон ба дастгирии некатон.